Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Касоне ки мо талаби дуо кардед, 5 минут кам даст пешина ҷумъаи бузург. Худованд касоне ки фарзанд надоранд, соҳиби фарзанд кунад. Касоне ки падару модаршо гум кардагиянд, падару модаршо ҷошо ҷаннатул фирдавс кунад, раҳматш кунад. Касоне ки бемор доранд, беморошо Худованд шифои комил диҳад. Касоне ки зан надоранд, Худованд соҳиби зани муъмину мусулмонш кунад. Парвардигор ҳамаи мову шуморо, падарон, аввал хусус модарон, бародарон, апаҳо, хоҳара, ҳамин Каъба, хонаи Худованд насибш кунад, ки биён зиёрат кунанд, бираванд. Ва Парвардигор доимо ватани мо Тоҷикистон тинҷӣ ва амонӣ бошад. Чӣ қадар ҷои базебай, ай тамоми рӯи дунё ҳаст: сияҳпӯст, сафедпӯст, зану мард, кӯдак, калону майда, ҳама инҷа ранги як оила мешаванд. Ин замин пур ҳамин хел, инҷа чор этаж бигем, ҳамин хел пур, беҳад одам бисёр омадаги. Ҳамин реси мо омадем, бигем, ай 4 миллион зоитай. Ҳама ина бисёрӣ ба ҷамъа дидаистанд. Анами рост ҷои қабули дуо, зуд қабул мешавад инҷа дуо гуфтан. Мо дар рости ҳаминҷа имина Худованд бо мегӯем, ки аввалаш ки тинҷӣ ва амонӣ бошад дар ватан. Ҳамин тинҷӣ ки бошад, метавонӣ намозта ба ҳазор бихонӣ. Ва баъдан Худованд ҳамаро насиб кунад. Ҳама ин инҷо пурранд, чор этаж полина одама. Мо ҳамин видеорам кардани набудем. Бисёр бародарон навистаистанд, ки дуомти, дуомти ҷасият соз кор намена. Дар ҳамин умум, дар якҷоягӣ ҳамаро ина дуо додем, ки касе ки мо талаби дуо кардед, мо дар назди ҳамин хонаи Худо, дар назди Каъба, дар Маккатуллоҳ ҳамата дуо додем. Ҳамин ба ҳама иншоаллоҳ дахл дорад. Касе ки тамошо менӣ, ин ҳамин дуо барои шумо, апо, хоҳаро, бародарон, ба ҳама ин ҳамин дуо дахл дорад. Худованд ҳамата ҳамин хонаи Худо зиёратш насиб кунад. Шавбу ба зеби ҳамаи гир ба гир лампочка. Айнои мо хонаи Худорам салом гу, дануи морам дир кард, намоз бихун, Аллоҳ нигаҳбонат боша, раҳмати калом. Наҷуба, дар ҳаққи бародару ғарибам дуо кун. Иншоалло, дуот қабул мешавад. Имрӯз ҷумъаи бузурга. Аз сиқи дил дуо куд, қарз қаваларо битиҳем, ки дар ҳақ мо дуо ку, ҷура дар мо гирди хонаи Каъба гаштест. Бародар, ҳамунҷо дастото дар ҳамун рӯпарӯи хонаи Каъба бардору, дар ҳаққи мо дуо кун, дуои хайр кун. Гуфтам, ала хуш ба ҳолаш, ҳаҷ ки рафта боша, беҳтарин кор карди. Хай, дуо кун дар ҳаққи моро ҳа. Мо дар ҳаёт дар худат ҳамин хоҳишу илтиҷо дорем, ки дар ҳамун ҷо ҳамин дастота бардору, дар ҳаққи ҳамин бандаи ғарибу мусофиру гунаҳгоруш талаби дуо карда. Дар ҳаққи моам дуо кун, ҷураҷон, дар ҳаққи падару модари моам дуо кун. Дар ҳаққи морам дуо кун, шерина. Пешорӯи ҳамун хонаи Худо даст бардор, дар ҳаққи мо дуо кун, ҷура. Дуои нек мекун, дуои нек. Мо қайти хешем, хеш. Хай, дар ҳаққи морам дуо кун, Худованд гуноҳҳомо бибахшад, Худованд морам насиб кунад, Худованд ҳаҷи шуморам қабул кунад. Худованд насиби мо ҳам бикунад, иншоаллоҳ. Дар ҳаққи мо ҳам дуогӯ бош, ака. Ҳарчи ки ҳастӣ, бародари азиз, дар ҳаққи гузаштагони мо, дар ҳаққи морам як ҳафт дуо куда, морам Худованд насиб кунад. Дар макони муқаддас рафтӣ, дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунӣ. Дар ҳаққи морам, шерина, дуо кунӣ. Дӯсти азиз, бояд дар ҳаққи худмон дар ҳамонҷо дуо кун, бугӯ, Худованд ин бародари моро, Қосимҷона, фарзанди солиму солеҳ шудӣ. Мо то ин ҷониб, дӯсти азиз, фарзандамо нашидагӣ. Кадом бародаре ки хонаи Худо бира, мо ҳамиқа муроҷиат дорем, ки бародар, дар ҳаққи мо дуо кун, ки Худованд морам фарзанд бидиҳад. Дар ҳаққи модари азизам дар ҳамонҷо дуо кун, дар ҳаққи модарои гузашта, модари Фурқатшоҳ, модари худат. Инаи модари Ҳизбуллоҳ, модарои бародаро, да ҳамаш дуо кун. Кадмеш ки гузашта, Худованд раҳмати мағфират кунад, зиндаша шифои комил тия. Дар ҳаққи падари Саттору, падари худата, падарои гузашта, да ҳамаш дуо кун. Падарои зиндаро Худованд шифо тия, тавфиқи инсоф, моро ҳама, ҳамаро Худованд нигаҳбон бошад.